ин бинои маъруф бо номҳои сека ва қасри президент баъди чанд муддате барои ҳамешагӣ аз байн хоҳад рафт. ҷараёни тахриби он шурӯъ шудааст ва дар ҷои он бинои муосири баландтабақаи ҳукумат қомат хоҳад афрохт. акси ин бино ки тасмимҳои ҳукумати тоҷикистон бештар аз 60 сол он ҷо гирифта мешуд, ба ҷуз аз рӯи саҳфаи китобунаворҳо рӯи пулҳои коғазии 100сомониро зеб медиҳад. пас аз тахриби бино сарнавишти пулҳои 100сомонӣ бо акси қасри президент чӣ мешавад? бонки миллӣ ҳанӯз дар ин маврид нақшаи мушаххасе надорад ва мунтазири дастури ҳукумат аст. мо онро бо таҷдид назар мекунем. Агар роҳбарияти ҳукумат лозим шуморанд ки бинои нав, намунаи бинои нав дар пулҳои миллӣ акс ёбанд, мо онро иҷро мекунем. Ягон проблема нест. муаррихон мегӯянд замони шӯравӣ бинои сека пас аз муҷассамаи Владимир Ленин дар феҳристи ёдгориҳои таърихие ки аз тарафи давлат ҳимоят мешуд дар ҷои дуввум қарор дошт. дар маркаҳои ҷашнии 80-солагии Душанбе низ бинои қасри президент акс шуда ва дар тамоми дунё ҳамчун ёдгории таърихӣ паҳн шудааст. Теперь эти банкноты станут на вес золота. акнун банкнотҳои 100сомонӣ ба тилло баробар мешаванд. барои он ки вақте биноро тахриб мекунанд, бино нест, вале аксаш дар банкнотҳо боқӣ мемонад. акнун ин моли нодири коллексионӣ мешавад. акнун бисёре аз сайёҳон ба ҷамъоварии он шуруъ мекунанд. муаррихон бинои тахрибшавандаи қасри президентро макони интиқоли ҳукуматҳои тоҷикистон меноманд. ба қавли онҳо сиёсатмадорони саршиноси дунё ва шахсиятҳои маъруфи замон меҳмони ин бино будаанд. қарорҳои тақдирсоз барои рушди тоҷикистон маҳз дар ҳамин бино гирифта шудааст ва ба ҳамин хотир акси ин ҳунари меъморӣ дар пули миллӣ ҳам ҷой гирифтааст. аз биное ки қадамҳои нахустини президенти Раҳмонов дар вай ба амал омадааст ва мушкилтарин рӯзҳояшро дар он гузарондааст ва имрӯз вайрон мешавад, сухан аз ин бошад, пас фикри ман аст ки шояд 100сома аз байн равад. худи 100сома аз байн рафтанаш даркор, агар сурати ин бино нодаркор шавад. мумкин ба ҷои вай 150сома созанд, мумкин ба ҷои вай 75сома созанд, вале 100сома буда наметавонад бо сурати дигар. агар 100сома бошад, ҳамин сурат боқӣ монданаш дар кор, ҳамчун чизи таърихии ки ин пул ба ҳамин сурат ба вуҷуд омад. дар феҳристи китоби осори меъмории шаҳри Душанбе бинои қасри президентӣ дар мақоми аввал қарор дорад. ин бино дар соли 1957 бо тарҳи Стефан Анисимови меъмор бунёд шуда қароргоҳи ҳизби коммунисти вақти Тоҷикистон буд. ҳамчунин акси чанд меъмории дигари таърихӣ аз ҷумла бинои парлумон дар пули коғазии 3сомонӣ ҷой ёфтааст ки дар асоси нақшаи бозсохти шаҳри Душанбе эҳтимоли хароб шудани он низ вуҷуд дорад.